Мувофиқи барномаҳои кори Палатаи ҳисоби Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар баъди гузаронидани аудити истифодабарии мақсаднок ва самараноки маблағҳои буҷетӣ, ҳатман ба корхонаву идораҳое, ки таҳти санҷиш қарор дода мешаванд, аз ҷониби Палатаи ҳисоб барои бартараф кардани камбудиҳои ҷой дошта ва барқарор намудани зарарҳои молиявӣ ошкор карда шуда, тавсияномаҳо пешниҳод карда мешаванд. Ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳо ва норасоии молиявӣ дар ин давра ба вазорату идора ва корхонаву муассисаҳои санҷидашуда 25 тавсия ирсол карда шудааст, ки аз натиҷаи баррасии он бо иштироки кормандони Палатаи ҳисоб 166 қарорҳои дахлдор қабул карда шуда, барои содир намудани камбудиҳо нисбати 217 шахси масъули ҳисоботдиҳанда муҷозотҳои маъмурию моддӣ ва 7 нафар аз вазифа сабукдӯш карда шудаанд. Аз ноҳияи Бохтар аз ҳисоби идораи хоҷагии давлатии об ва дар ҳисоби хоҷагии манзили коммуналӣ 4 нафар аз сабукдӯш карда шуданд. Ба ғайри ин, дар ноҳияи Рӯшон 1 нафар аз кор сабукдӯш карда шуданд ва дар шаҳри Конибодом 1 нафар. Аз ҳамин натиҷаи ман маҷмӯи тафтиши санҷишҳои ҷавобдиҳӣ, ки дар ноҳия гузаронида шуд, 7 нафар ман аз вазифа.